Audio Jungle. Иҷораи хона. Инак, фарз кардем, шумо ба муҳоҷират, меҳмонӣ ё хондан ба Россия меравед ва ҳангоми гирифтани иҷораи хона дониши забони русиятон андак сустӣ мекунад. Пас ин намоиши мо махсус барои шумо. Агар шумо донандаи хуби забони русӣ бошед, метавонед ин видеоро ба дӯстонатон, ки бо дониши забони русӣ камбудӣ доранд, тавсия диҳед. Агар дар тарҷумаҳо нофаҳмӣ ёфтед, ҳатман дар комментария нависед, то мо онро дарҳол ислоҳ карда бошем. Миннатдории мо барои шумо, ки наворҳои моро тамошо мекунед. Агар лайк, шарҳ ва поделиться кунед, саломатии дучандӣ шуморо хоҳонем. Инак, рафтем. Ман хона кофта истодаам. Ман квартира ҷуста истодаам. Я ищу квартиру. Ман эълони шуморо аз рӯзнома ё газета хондам. Я прочитал в газете ваше объявление. Диққат медиҳем: агар мо зан бошем, бояд «прочитала в газете» гуфта бошем. Ман аз рӯи эълони шумо дар рӯзнома ё газета омадам. Я пришел, пришла по вашему объявлению в газете. Ман аз рӯи эълони шумо дар интернет занг мезанам. Я звоню по вашему объявлению в интернете. Ба ман гуфтанд, ки мумкин шумо хонаи холӣ дошта бошед. Мне сказали, что у вас, вероятно, есть свободная квартира. Ман хона ба иҷора гирифтаниам. Я хочу снять квартиру. Ман хонаи дуҳуҷрагӣ ба иҷора гирифтанӣ ҳастам. Я хочу снять двухкомнатную квартиру. Ман онро дидан мехоҳам. Я хотел бы на неё взглянуть. Рӯзи ҷумъа мешавад? Пятницу подойдёт? Дар кадом суроға? Какой адрес? Шартҳои шумо чӣ хеланд? Каковы ваши условия? Нархаш чанд аст? Какова оплата ё сколько стоит? Ҳар моҳ чанд пул додан лозим? Сколько надо платить в месяц? Ҳозир чанд пул додан лозим? Сколько нужно заплатить сейчас? Нархро арзонтар карда метавонед? Вы можете снизить плату? Иҷорапулро то санаи 5-уми ҳар моҳ супоридан лозим. Нужно будет платить за жильё каждый месяц до 5-го числа. Нархи гармкунӣ ба ин дохил мешавад? Отопление включено в оплату? Чек дода метавонед? Можете дать чек? Audio Jungle. Хона кай холӣ мешавад? Когда освободится квартира? Ман кай метавонам ба хона кӯчам? Когда я могу въехать? Шумо кай аз хона меравед? Когда вы хотите съехать? Аз телефон истифода бурдан мумкин? Можно пользоваться телефоном? Ҳайвони хонагӣ нигоҳ кардан мумкин? Можно завести домашнее животное? Ман боз як моҳи дигар истодан мехоҳам. Я хочу остаться ещё на месяц. Илтимос, хонаро рӯбучин намоед. Пожалуйста, сделайте уборку. Лутфан, тозагӣ ва интизомро риоя намоед. Пожалуйста, соблюдайте чистоту и порядок. Лутфан кран, яхдон, кондитсионер Диванро таъмир кунед. Пожалуйста, почините кран, холодильник, кондиционер, диван. Шишаи тиреза шикаста аст. Окно сломано. Ман инро накардаам. Я этого не делал. Вақте ки ман омадам, ин аллакай шикаста буд. Это уже было сломано, когда я приехал. Ин хона хеле серғавғо, хунук, қимат аст. Квартира слишком шумная, холодная, дорогая. Чанд кас омаданианд? Сколько человек собирается приехать? Мо ду, се, чор касем. Нас двое, трое, четверо.